ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми сарбаланди тоҷикистон ва обуначиҳои канали мо Арзон Тиҷикӣ. Маълумот дӯстони азиз, имрӯз 23 август мебошад. Як навори нави ҷадид, навори хонаҳои фурӯшӣ. Нархи навори имрӯза аз 130 000 сомон сар мешавад ки беҳтарин навор шудагай ва нафароне ки хонаҳои фурӯшӣ ё ки квартираҳои фурӯшӣ хулас барои реклама кардан чизе ки доред, ҳатман дар ватсаби ман 409 12 39 39. ин рақамҳои нави мо ҳастанд. дӯстон, нафароне ки ватсаби нави моро надошта бошад, марҳамат муроҷиат кунед. иншоалло ки реклама карда хонаҳои шуморо фурӯхта медиҳем. Зинда бошед дӯстони азиз, лайкҳоро пабраски бизанед. имрӯз Насим Теҷа 16 дақиқа дар хизмати шумо ҳастад ки зиёда аз 14 хонаи фурӯшӣ ҳастад. лайкҳоро пабраски бизанед, дар канал обуна шавед. ба ҳаматон тамошоби фароғатро хоҳон ҳастем. зиндаву сарбаланд бошед. ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми муҳоҷир, марҳамат. боз ширкати бародармон хуршедро ба шумо тавсия медиҳем ки беҳтарин ширкат мебошад. 10 сола дар ҳамин кор таҷрибаи корӣ дорад. барои шумо дӯстон аз Москва ва Московский област гирифта ба ҳама ҷойҳои ҷумҳурии Тоҷикистон равон мекунад. махсусан ба шаҳри Душанбе, шаҳри Бохтар, шаҳри Кӯлоб, шаҳри Хуҷанд, Панҷакен, Калхозобод, Регар, Дангарак, Ҷидикӯл ва ғайра. яъне ки дӯстони азиз, ба ҳама ҷойҳои ҷумҳурии Тоҷикистон равонтон мекунад. бо дили пур марҳамат равон кунед бо нархҳои арзон, яъне ки нархаш арзон мебошад. нархи 1 килобор 4 та рақам дорад. рақамҳои ватсапш мондагӣ. ҳатман дӯстон аз номи сомонаи мо Насим Теҷа метавонед муроҷиат кунед. аз номи сомонаи мо ҳатман салом расонед. Ассалому алайкум мардуми ёвон. Марҳамадина, хони ҳавлигӣ дар дуюм совхоз. Инам ки рост мерем. Я 200-250 метр поёнтар. Марҳамадина. 8 сотиқ замин, 3 дар хона. Вани пушт я амборхона дора. Я обзор мекунем. Якам хона меҳмонхонаш. кондиционер هم داشته دیگه خونش دوش رمک ستیرالکا حولی هم پونی ساوزه این سیم خونشه پول ریمونت های زمانوی های نای طرف اوغلوش های خونه کراچی تمامی اصلاحی هاش قطعی های میتونی زنگ بزن 480,000 گفته با یگان چی معامله داره. дӯстони азиз, инак дигари эъдоди мо хонаи фурӯшӣ аст. қарор дорад дар ноҳияи Дӯстӣ, пешина Ҷиликӯл, Пастёлка Гаротӣ, яъне ки ин қарор дорад дар тарафҳои Гаротӣ, деҳаи Зафаробод гуфтага. дар хона, аловхона, ошхона, хулас ҳамаи чиз дорад. гирду атрофаш маҳкам ва масоҳати заминиш гуфтага 14 сотиқ замин. дӯстони азиз, наворо бо диққат тамошо кунед. нафароне ки хонахабари дӯстони азиз, марҳамат гуфтем 14 сотиқ замин, нақша 170,000 сомон меяд ки боз муомила дорад. оби суед мушкилӣ нест, документош ҳамаш 100% ва дар даруни ҳамаи хона гуфтага ки мебел дохил мешавад, шифонер, оина, диван. хоб дар наздики хона, мактаб, магазинҳо, мактаби рақами 20 наздикаи нақша 170 мега боз муомила дорад гуфтагай. ин ҳамаи хона дар ҳол бояд фурӯхта шавад. дар рақами 94 31 48 31 ба ҳамин рақам муроҷиат кунед. маълумоти пурра аниқтари хонаро аз худи дӯстонатон пурсон шавед ва аз номи ютуби мо Арзон Тиҷикӣ ҳатман салом расонед.
дӯстони азиз, инак дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ аст. Қарор дорад дар ноҳияи Данғара, ҷамоати Исмат Шариф, деҳаи Шаҳбур гуфтагай. хона 5 дар хона иборат буда ва дар 8 сотих замин сохта шудагай. 3 дар хона бо верандаш ҳастад, 2 тои дига барак бо коридораш, бания анҷомхона ҳам доштааст, 1 то магазин ҳам дорад дар даруни ҳамин хона дохилай. Кору фаъолият айни ҳол кардеса ҳамин магазин. Аловхона 2 то дорад, кладовка, оғилхона 2 этажа бо навесаш, ҳавли бетонӣ, агарот фасон, об дар дари ҳавлӣ. Свет ҳам мушкилӣ нест, фақат медорӣ зиндагӣ мекунӣ. Холас гирду атрофаш маҳкам. Нархи хона 480 000 сомон мегӯяд ки боз савдо мешавад. Маромад дӯстон, метавонед занг бизанед. дӯстони азиз, инак дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ аст. назди ҳавлигӣ Сорочна дар Ленинский район, ноҳияи Рӯдакӣ, ҷамоати роҳати да гуфтагай. аз бозорчаи 9 километр то хонара 3 километр дур мебошад. хона тайёрай, медрои зиндагӣ мекунӣ. Дорои 4 дар хона ва масоҳати заминаш 6 сотих заминай. дарахтҳои мевадиҳандаам дорад. 4 хона, 2 хонаи дигар алоҳида. Сорочна фурӯшӣ. нархи ҳамин хонара 370 000 сомон мегӯянд. дӯстони азиз, маромад бо диққат тамошо кунед. бания ҳоҷатхона ҳама чиз дошта будааст. дар рақамҳои рӯи экрандан 96 43 33 66 ба ҳамин рақам муроҷиат кунед. маълумоти аниқтари хонаро аз худуси бошон пурсон шавед дӯстон ва аз номи ютуби мо Арзон TGK ҳатман салом расонед. дӯстони азиз, дигари эълони мо маромад хонаи фурӯшӣ аст. қарор дорад дар ноҳияи Ашт, яъне ки шаҳраки Шаҳидон, маҳаллаи Эригитов гуфтагай. 6 сотих замин, 3-4 дар хонаи кӯҳна дорад. Сорочна пул дар ковиштизай. 6 сотих замин гуфтем. хона хулоса дӯстони азиз, хона ремонтталаб будааст. дар ноҳияи Ашт, шаҳраки Шаҳидон. нархи хонара 145 000 сомониш мегӯяд. маромад дар рақами 928 81 28 09 ба ҳамин рақам муроҷиат кунед. маълумоти аниқтари хонаро аз худи сӯҳбашон пурсон шавед ва аз номи ютуби мо ҳатман салом расонед. дӯстони азиз, дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ аст. назди ҳавлигӣ қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, ҷамоати Турсун Туйче ва деҳаи Дӯстӣ гуфтагай. маромад хона ба тамоми санъатш сохта шудагае ки кондисионер, дорои кондисионер, ҳамаи чиз дошта будааст. бания, кухни, ҳама чиз холас дорад. 4 дар хона ва масоҳати заминаш 2 сотих замин, яъне ки дар 2 сотих замин хона сохта шудагай. нархи ҳамаи хонара 360 000 сомониш мегӯяд. дӯстони азиз, нафароне ки аз шаҳри Турсунзода хонахаб бошед, дар рақамҳои 222 56 00 метавонед муроҷиат кунед. маълумоти аниқтари хонаро аз худашон дастрас намоед. дӯстони азиз, инак дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ аст. қарор дорад дар шаҳри Бохта, ноҳияи Кӯшониён, хонахар бошед. маълумот сорочна гӯш кунед. ҳавли 5 сотих замин, 8 дар хона, ҳаммом, ҳоҷатхона надорад. ҳаммом дошта будааст, ҳоҷатхона надошта будааст. барои хонамон духторхона, мактаб қарибай 600 метр гирди хона маҳкамай. 6 дар хона барои зиндагӣ тайёра, метрои зиндагӣ мекунед. 2 комнаташ, коробка, обши. 8 дар хона гирди хона маҳкам, техпаспорт дорад. ҳамаи документош 100%. оби суёд мушкилӣ нест. адрес ноҳияи Кӯшониён, аз шаҳри Бохта 12 километр дорад. савдо дорад иншоалло. нарша 490 000 сомон мегӯяд ки боз гуфтака савдо мешавад. хоб, маромад дӯстон, дар рақамҳои 988 37 57 50 метавонед дар тамос бароед. дӯстони азиз, инак ҳаштумин эълони мо хонаи фурӯшӣ аст. қарор дорад дар ноҳияи Фархор, ҷамоати 20 солагии Ҷумҳури Тоҷикистон.
деҳаи Меҳнатобод, хонаи 12 бояд дар ҳол фурӯхта шавад. дорои 5 дар хона ва масоҳати замин 6 сотиқ замина срочна пул дар курай. нархи хонара 450 000 сомон мегӯяд. дӯстони азиз, дар наздики хона мактаб, магазин, масҷиди ҷумъахони панҷвақта ҳастай, ҳам масҷиди панҷвақта ҳастай, ҳам яъне ки масҷиди панҷвақта хулос. нархшаро гуфтем 450 000 сомон дар рақами 94 40 24 15. хона ремонтҳои замоновӣ, гирду атрофаш маҳкам, дарахтҳои мевадиҳанда ҳам дорад. марамат бо диққат тамошо кунед. дар рақами рӯи экран метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, маълумоти аниқтари хонаро аз худашон дастрас намоед. шербатчо ва апа хора дар ҳамин ҷо ҳастем ки нафароне ки аз шаҳри Ҳисор хонаха бошед. дӯстони азиз, марамат якта хонаи беҳтарин ёфтем ки хонаи фурӯши қарордор дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Гаҷак гуфтагиай. 4 дар хона ва масоҳати заминаш 7 сотиқ замина, гирду атрофаш маҳкам. обу свет мушкилӣ нест. хулас дароза часпондагӣ, обу свет гуфтам мушкилӣ нестай. 7 сотиқ замин. дар масъалаи документош 100% қоидавӣ. нархи хонара 395 000 сомон мегӯяд. хулас хона бе ягон камбудӣ, фақат медурои зиндагӣ мекунӣ. якчанд боз дарахтҳои мевадиҳандаам дошта будааст. инами даруни хонаи бояд дар ҳол фурӯхта шавад бо нархи 395 000 сомон мегӯяд. дар рақами 909 88 80 08 метавонед муроҷиат кунед. маълумоти аниқтари хонаро аз худашон дастрас намоед. дӯстони азиз, дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастай. қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, дар тарафҳои Савхози Назар гуфтагиай. хона хулоса бо хишти лоии сохта шудаги. айни ҳол хона коробка мебошад. кришаи часпондагӣ, 3 дар хона ва масоҳати заминаш 6 сотиқ замин. дӯстони азиз, нархи хона бо нархи арзон монистай. 130 000 сомон мегӯяд ки боз арзон мешавад. шеринар дар рақамҳои 901 85 40 40 рақамҳои дастӣ WhatsApp кор мекунад. метавонед муроҷиат кунед. маълумоти аниқтари хонаро аз худи соҳибашон пурсон шавед. дӯстони азиз, нафароне ки хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед, ҳатман дар WhatsApp муроҷиат кунед. реклама карда хонаҳои фурӯшӣ хонаҳои шумо иншоалло ки дар кӯтоҳтарин муддат фурӯхта медиҳем. зиндаву сарбаланд бошед. инам араман дӯстон, боз як хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Муъминобод, дар наздикии бозори Муъминобод будааст. хона бо семиблок қадди бардоштагиай, 4 дар хона ва 6 сотиқ заминай. криша часпондагӣ айни ҳол коробка мебошад ки нархи хонара 150 000 сомон мегӯяд. дӯстони азиз, боз муомилаи хуб дорад. дар рақамҳои 988 23 33 11 рақамҳои дастӣ метавонед муроҷиат кунед ва аз номи ютуби мо арзонтиҷаки ҳатман салом расонед. дӯстони азиз, ба хотири меҳнати мо хоҳиш мекунем лайкҳоро бизанед, дар канал подписатсия кунед, чунки шумо ҳамрӯза аз нарху навои мошин, хона, замин иншоалло ки бохабар мешавед. дӯстони азиз, инак дигари эълони мо, 12-ҳамин эълони мо хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Файзобод, деҳаи Меҳргон гуфтагиай. срочна фурӯшӣ, дорои дар хона, масоҳати заминаш 7 сотиқ замина, гирду атрофаш маҳкам, свет ҳам дошта будааст. дар масъалаи обаш ҳечи гуфтагӣ нестай. нафароне ки конкретно гирифтанӣ бошед, метавонед занг бизанед ва маълумоти аниқтари хонаро аз худашон пурсон шавед. дӯстони азиз, нархи хонаро 280 000 сомон мегӯяд. дар рақами 918 60 1991 марамат дар тамос бароед. дӯстони азиз, дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳаст. қарор дорад дар ноҳияи Данғара, деҳаи Каромат гуфтагиай. хона нав ремонт кардагиай. марамат яъне ки барои зиндагӣ кардан тайёр будааст. фақат медурои зиндагӣ мекунӣ. дар хонаи барак, масоҳати замин 7 сотиқ замин, нархи хонара 120 000 сомон мегӯяд. дӯстони азиз, деталш сохтагӣ будааст. марамат дар рақами рӯйкамда 002 66 01 48. ба ҳамин рақам муроҷиат кунед. маълумоти аниқтари хонаро аз худашон дастрас намоед.
дӯстони азиз, ин охирон эълон ҳастаи эълони имрӯза, яъне ки хонаи фурӯшӣ қарор дорад боз дар ноҳияи Данғара, деҳаи Хуррамзамин, яъне ки номи пешинаш Этарка будааст. Айни ҳол номаша иваз кардагӣ деҳаи Хуррамзамин. Дорои 3 дар хона, ремонтҳои замонавӣ, ремонтҳои беҳтарин, 8 сотик замин, нархи хонара 250 000 сомонаш мегӯяд ки боз савдо мешавад. Дар рақамҳои 901 04 04 12 метавонед муроҷиат кунед, маълумоти аниқтари хонаро аз худашон дастрас намоед. дӯстони азиз, то навбарои оянда худованд нигаҳбон бошад. Дастгири шумо пешаймон лайкҳоро по-братски бизанед, дар канал обуд нашавед. Хайр дӯстон, худованд нигаҳбонтон бошад.